дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои олами варзишро бароятон мегӯяд. Рафтем. дирӯз дар расонаҳои иттилоотӣ бобати як факти аҷибе ҳарф мезаданд. барои дастаи Шоҳона шикаст аз дастаи Шахтёр ин панҷумин мағлубият дар Лигаи Чемпионҳо баъд аз рафтани Роналду будааст. Роналду 92 сол шуд аз Реал рафтааст, вале дар 9 соли фаъолияти ӯ дар Реал дастаи Шоҳона дар Лигаи Чемпионҳо 5 маротиба шикаст нахӯрда буд. Фарқиятро мебинед? Дар 9 сол 5 маротиба шикаст нахӯрданд, вале дар 2 сол 5 маротиба шикаст хӯрданд. Инро расонаҳои иттилоотӣ ба он хотир менависанд, ки ба қавли русҳо значи дастаи Реал маҳз бо шарофати истеъдоди волои португалӣ ҳамеша дастболо буданд. ёдовар мешавем, ки чанде қабл расонаҳои иттилоотӣ далели дигареро дар ин маврид расонаӣ карданд, ки аз рӯи омор ҳамин мавсим дар чанд бозии дастаи Ювентус, ки дар он Роналду набуд, туриниҳо ғалаба накарданд. аммо дар бозиҳое ки ӯ буд, туриниҳо доим дастболо буданд. гуфтанеам, ки гапи Юрген Клоп рост набарояд, ки гуфта буд наздик аз он рӯзе, ки мо Роналдуро яке аз беҳтарин не балки беҳтарин футболбози сайёра эълон кунем. бискарата чемпиони мусобиқаи бонуфузи кӯлоҳи бузург Рафаэл Надал ба ҷоизаи калонтарини Мадрид сарфароз шуд. инро шахсан худи раҳбарияти ҷамъияти мухтори Мадрид ба Надал тақдим карданд. ҷоизаи мазкурро аслан ба шахсоне медиҳанд, ки барои рушди ягон соҳа саҳми калони худро гузошта бошанд. Рафаэл Надалро ба ин ҷоиза ба хотири саҳми беандоза ба рушди варзиши сайёра гузоштанаш доданд. ҳамон хеле бозӣ кардан дар кор, ки қад рад кунанд. ин сухани худи Рафаэл Надал аст. ҳабиб Нурмагомедов доғистонии карьераи худро ҷамъбаст карда ҳамин рӯз иқрор шуд, ки ӯ барои баргузор намудани як рақобати дигар ба UFC бармегардад. Нурмагомедов аз UFC дар ҳоле рафт, ки ба гуфтаи худаш модараш намехост, ки ӯ пас аз марги падараш дигар рақобат кунад ва имрӯз ошкоро ва аз минбари баланд аз баргашти худ дарак дод ва гуфт, ки ман танҳо бо дуои модарам ба MMA бармегардам. ҳамчунин илова кард, ки ман 3 рӯз бо модарам суҳбат кардам. вай намехоҳад, ки ман бе иштироки падарам разм кунам, аммо ман ба ӯ ваъда додам, ки ин охирин муборизаи ман хоҳад буд. агар ман ваъда диҳам, ба он вафо хоҳам кард, гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов. ёдовар мешавем, ки Нурмагомедов мебоист дирӯз бо президенти ташкилоти размии UFC дар Абу-Даби бобати баргашт мулоқот доир намояд. хулас калли доно ахиран Ҳабибро розӣ кард. Дана Уайтро дар назар дорам. фаврӣ дастаи Реал Мадрид Зиданро аз симаташ барканор кардани аст. бозиҳои охири дастаи Шоҳона воқеан нигаронкунанда буд. акнун ба иттилои як расонаи боэътимод раҳбарияти дастаи Шоҳона нахустин гуфтушунидро бо сармураббии пешинаи Тоттенхем Хотспур Маурисио Почетино баргузор кард. бино ба иттилои манбаъ, намояндаи гаразмониҳо бо мураббии аргентинӣ тамос гирифта дар бораи омодагии ӯ ба роҳбарии даста дар сурати истеъфои Зинедин Зидан маълумот пайдо карданд. бештар хабар дода шуда буд, ки агар бошгоҳи мадридӣ дар бозии ниҳоии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳо Боруссияи Мюнхен-Гладбахро мағлуб кардан натавонад, пас ба қавле каппаи Зидан дуд мекунад. яъне аз вазифаи сармураббигии Реал Мадрид барканор карда мешавад. ин кор бояд иттифоқ афтад. дар ҷадвали Лигаи Чемпионҳо низ Реал дар гурӯҳ вазъаш хело бад аст. Даниэл Риоло, журналисти варзишӣ, дирӯз иттилоъ дод, ки форварди аргентинии дастаи Барселона Лионел Месси соли 2021 ба дастаи Пари Сен-Жермен гузариш хоҳад кард. Месси соли оянда дар ПСЖ хоҳад буд. ин шӯхӣ нест. Месси соли оянда ба ПСЖ меравад, гуфтааст Риоло. охир гуфтанд Месси ба Манчестер Сити меравад ку? инҷо зери коса нимкосае аст дӯстон. Месси ҳис кард, ки вазъияти Манчестер аз Барс дида бадтар аст. гуфтаҳои журналистро гапи дирӯзаи Неймар низ тасдиқ мекунад. гуфта буд, ки мавсими оянда ман ҳатман бо Месси бозӣ мекунам. соли гузашта Месси кӯшиш кард, ки шартномаашро бо дастаи каталонӣ пеш аз муҳлат бекор кунад, аммо бо сабабҳои гуногун боз барои як мавсими дигар дар бошгоҳ монд. Рамос низ дид, ки вазъият дар дастаи Шоҳона бад аст, оҳиста оҳиста аз он ҷо мегурезад.
ҳамин рӯз хабар баромад ки Серхио Рамос мехоҳад ҳайати дастаро тарк намояд. бино ба иттилои он дастаро футболбоз аз ҷониби Парис Сен-Жермен ва инчунин чанд дастаҳои чемпионати Италия ва Англия пешниҳоди хубе гирифтааст. чанда пеш хабар баромада буд ки дастаи шоҳона мехоҳад бо Рамос шартномаи 2 сола ба имзо расонад. ҳарчанд аз рӯи қарорҳои бошгоҳ бо футболбозони синни солашон аз 30 боло шартнома аз як мавсим зиёд намебанданд. хулас Рамос бо дастаи Реал ва Зинедин Зидан дигар кор карданӣ нест. ба ҳамин тамом то дидор хайр.